Бо саломи дубора шуморо ба тамошои барномаи хабарии радиои Озодӣ даъват мекунем. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро ҳамкорони мо аз Душанбе ва Прага пешниҳод мекунанд. Ҳоло сархати чанд гузориш. Истеъмоли як консерваи худсохт дар Суғд ба фавти 2 нафар анҷом ёфт. Табибон барои наҷоти 6 заҳролудшудаи дигар талош доранд. Беҳбудӣ ҳаст, худо шукр. Ҳозир нафасгирии сунъии дастгоҳ гирифта шуд, худашон нафас кашида истодааст. Шӯрои воситаҳои ахбори омма, созмоне ки аз ҳуқуқи журналистон бояд дифоъ кунад, кори яксолаашро ҷамъбаст кард. Ҳуринисо Ализода дубора раис интихоб шуд. Ҷанги Русия дар Украина бозори тоҷирони тоҷикро сард кард, вале комилан аз байн набурд. Воридоти доруворӣ нисбат ба солҳои гузашта хеле камтар асту не ки омада истодааст. Истеъмоли консерваи худсохт дар хонаводае дар ноҳияи Ҷаббор Расулови Суғд бо фоҷиа анҷом ёфт. Дар пайи он 2 нафар фавтида, 6 каси дигар заҳролуд шудаанд. Онҳо ҳама узви як оилаанд ва хӯришеро истеъмол кардаанд, ки тобистон омода шуда буд. Табибон бемории онҳоро ҳасибак ё худ ботулизм гуфтаанд, ки ғизои вайроншуда сабаби он мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ бо табибон ва беморону пайвандони онҳо суҳбат кард. Ҳам маънавӣ, ҳам иҷтимоӣ, ҳар тарафлама вазмин, чири чур вазминде. Хонаводаи оилаи Каримовҳо дар шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов 2 рӯз боз мотам доранд. Дар пайи заҳролудшавӣ аз ғизои консервашуда модари хонавода Умринисо Каримоваи 58сола ва духтари ӯ Муҳаррам Каримоваи 30сола дар беморхона фавтиданд. Ҳар сола корашоно кардеги зано, банка пӯшидаги, ама яктаги 30та банка баромадаги бошад, ҳамин як 20таша хӯрдаги ино, ҳамин охиранги даим банка баромада ҳамин чиз. Хеле гумат. Як дега ҳамаш пухтагӣ, лекин ҳар сол мекарда корошо. Бо чем ҳар сола имсол бо сал камтар карда будам бо. Чӣ гум бо? Дохили ҳамон банка аз кадом намуди ғизоҳо иборат будагӣ? Дохили ин банка бақлаҷон буд, болгар, помидор, дорем, икра де. 8 узви оила рӯзи 11 ноябр аз ин ғизо тановул карда ва баъди ҳамагӣ 2 рӯзи он бо ҳолати вазнин ба беморхонаи сироятии ноҳияи Ҷаббор Расулов бистарӣ шуданд. 2 нафари онҳо баъди 10 рӯз дар шӯъбаи эҳё мефавтанд ва ҳоло 4 нафари дигарашон дар бистари беморӣ ҳастанд. Ба табибон то ҳол муяссар шудааст, ки баъди табобати комил 2 нафарро мураххас кунанд. Беморон аввалин нишонаҳои бемориро чунин мегӯянд. Рӯзи ҷумъа обед хӯрдагӣ будем, шаб соати баъди 12 ман рафтагӣ будам, якбора дилам бехузур шуд ва берун баромадам, вайсодада алкаш овардем. Рафта қайд кардам, ҳамин зарда зад ва омадам, рафтам хӯрам, бо чақ зад, бо хестам, ҳамин хел то саҳара қайд кардам ва ҳамин хел карда ҳаминҷо омадем. Пизишкон нави ин бемориро ҳасибак ё ба истилоҳи маъмул ботулизм мегӯянд. Ба гуфтаи онҳо вазъи боқимонда беморон ба ҳолати муқаррарӣ бармегардад ва таҳдид ба марг вуҷуд надорад. Аз ҳолати вазнинӣ баромада, хеле вазнин баромада, ҳозир аҳволашон вазнини миёна гузашта истодааст. Беҳбудӣ ҳаст, худо шукр. Ҳозир нафасгирии сунъии дастгоҳ гирифта шуд, худашон нафас кашида истодааст. Дигар параметрҳои ҳаёти муҳим узвҳо наст ҳозир. Ин бори аввал нест, ки хонаводаҳо аз заҳролудшавӣ дар Тоҷикистон мефавтанд. Сокинони Тоҷикистон бо далели гарон ва камчин шудани меваву сабзавот дар зимистон, дар фасли тобистон ин маҳсулотро дар шакли консерва захира мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Ҷаббор Расулов. Дар Душанбе, ки дар як соли ахир чандин хабарнигор зиндонӣ шудаву журналистика рӯзҳои сахтеро аз сар мегузаронад, имрӯз дар нишасте вазъи матбуотро баррасӣ карданд. Дар ҳамин ҳамоиш Ҳуринисо Ализода барои як соли дигар раиси Шӯрои васоити ахбори омма, созмони мустақили журналистӣ, интихоб шуд. Солҳои ахир созмонро барои сукуташ дар баробари мушкили хабарнигорон, бахусус ҳабси тӯлонии онҳо, танқид мекунанд. Гузориши Амир Исоевро аз нишасти шӯро ҳамроҳ мебинем. Қазияи боздошту муҳокимаи ҳафт хабарнигору блогери тоҷик аз нигарониҳое буд, ки дар ин нишаст садо дод. Соли 2022 барои журналистони тоҷик як соли ниҳоят вазнин, пуртаҳаввулот ва нохушоянд буд. Аз соли гузашта, агар соли гузашта мо барои талаф ёфтани чанд ҳамкасбонамон аз бемории COVID-19 бо ҳасрат сухан гуфта бошем, имсолро бо зиндонӣ шудани ҳафт журналисти собиқ ва амалкунанда гусел мекунем. Хонум Ализода гуфт, дар робита ба боздошти хабарнигорон ҳамроҳ бо дигар созмонҳои журналистӣ муроҷиатномае қабул карда буданд, вале он мушкилиҳоеро ба бор овард. Шарҳ надод, ки ин муроҷиатнома чӣ гуна мушкилиҳоро ба миён гузошт. Мутаассифона, парвандаи ҳамаи ин журналистон зери муҳри махфӣ баррасӣ гашт ва мо аз он парвандаҳо хеле кам ва ман гуфтам мумкин аст, ки тамоман маълумот надорем. Аммо аз 7,5 то 10 сол ҷазо гирифтани онҳоро ҷомеаи журналистӣ ва созмонҳои байналмилалӣ хеле сангин арзёбӣ мекунанд, ки Шӯрои воситаҳои ахбори омма низ ба ин андеша ҳамроҳ аст. Роҳ наёфтани рӯзноманигорон ба мурофиаҳои додгоҳии хабарнигорону блогерҳо, ба назари мунаққиди расонаҳо Қироншоҳ Шарифзода, шаффофияти қарорҳои додрасҳоро зери савол мебарад. Мутаассифона, дар ин паси панҷара рафтани ҳамкасбҳои мо ман шахсан шарҳе намеёбам. Чаро ки на танҳо ман, балки фикр мекунам, шумо ҳам ҳангоми мурофиаҳо дар толор набудед. Яъне дар толори мурофиаи журналист ҳузур надоштани журналистон ё журналистонро роҳ надодан ё намояндагони ҷомеаи маданиро роҳ надодан аллакай қарори судро зери суол мебарад. Дар ним сол дар Тоҷикистон ҳафт хабарнигору блогер дастгир ва то ин дам чаҳор нафар аз 7 то 10 сол зиндонӣ шуданд. Мақомот ҳукмҳоро шарҳ намедиҳад. Созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон ва Созмони амнияту ҳамкории Аврупо, ҳукмҳоро зарба ба озодии баён дар Тоҷикистон номида, хоҳони раҳоии хабарнигорон шуданд. Барномаро идома медиҳем. Баҳсу мунозираҳои намояндагони гурӯҳи 24 ва ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ, ду гурӯҳи мухолифи давлати Тоҷикистон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳафтаҳои ахир ихтилофоти амиқи назар байни онҳоро рӯшан кардааст. Яке мегӯяд, тарафдори низоми либерал-демократӣ дар ҷомеа аст, ки ба ҳаққи ҳар як узви ҷомеа эҳтиром мегузорад, ва дигари тарафдори демократия, ки овози аксариятро муҳимтар мешуморад. Оё ин мухолифатҳо воқеӣ ҳастанд ё ду тараф вонамуд месозанд, ки ихтилоф доранд? Суҳбати навбатии «Гапи озод» дар ҳамин бора аст ва порчае аз онро ҳамроҳ мебинем. Мо суханрониҳои намояндагони шумо, барномаҳои тарафдорону аъзои шуморо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидем ва чунин ба назар мерасад, ки зиёд ихтилофоти назарӣ байни шумо вуҷуд надорад. Фақат баҳс сари арзишҳои исломӣ ба мисли ҳиҷобу риш аст. Шумо ба ин розӣ буда метавонед, Бобоҷон? Марҳамат. Албатта, ман ба ин розӣ буда наметавонам ва ихтилофи мо бо гурӯҳи 24 тақрибан ихтилофи усулӣ нест. Ҳатто гурӯҳи 24 ҳам мухолифи ҳиҷоб ё риш нест. Онҳо тарафдори озод будани ин арзишҳо ҳастанд ва мо ҳам ҳамчунин. Мо ҳам намехоҳем, ки ҳиҷоб ё ин ки риш болои мардум таҳмил шавад ва ё ин ки ин маҳдуд шавад дар ҷомеа аз тарафи ниҳоде. Муҳаммадсобир Абдуқаҳор, шумо ба ҳамин суолое, ки матраҳ кардем, Бобоҷон посух додан, чӣ назар доред? Марҳамат. Хуб, бубинед, мо ки як давлати, як кишвари озоди ҳуқуқбунёд мехоҳем ва дар талоши инам ҳастем ва кӯшиша мекунем. Дар озод будан, яъне ҳар як инсон метавонад, ки ҳизберо, динеро, ҳаракатеро, гурӯҳеро интихоб кунад ва пӯшидани сатру ҳиҷоб мо бар зидди ин нестем. ва баръакс мо мехоҳем, ки мардум озод бошанд ва мардум ҳар чизеро ки мехоҳад дар бар бикунад, ӯро дар бар бикунад. Яъне вазифаи ҳукумат, давлат ин нест, ки бояд дунболи сару либоси пӯшидани шаҳрвандон шавад. Ҳукумат бояд болои зиндагии мардум барои таъмин кардани зиндагии арзандаи онҳо бошад, на ин ки дунболи имрӯз мебинем, ки ҳар як нафар риш дорад, дунболи риш мешавад. Магар мо дигар мушкилиҳо надорем? Бибинед, мухолифони шумо мегӯянд, агар гурӯҳи 24 ва Наҳзат сари қудрат оянд, як низоми исломӣ бунёд хоҳанд кард ва шиорҳои демократӣ як фиреби назар аст. Ба ин чӣ мегӯед шумо? Хуб, бибинед, мардуми мо ва нафарҳое ки ин суханҳоро мегӯянд, албатта ки онҳо назари худшона мегӯянд, аммо мо ҷавобгӯ дар суханҳои худ, дар рафтори худ, дар сиёсати худ ҳастем, на дар суҳбатҳои суханҳое ки баъзе нафарҳо ин суханҳои моро ки сиёсати моро тасвир мекунанд. Бинандаи азиз, барнома субҳи шанбе соати 8 ба вақти душанбе дар вебсайти озодӣ.орг ва соати 14 ба вақти душанбе дар ҳамин канали Озодӣ Видео дар Ютуб ва Фейсбук нашр мешавад. Бино ба арзёбиҳои Бонки Ҷаҳонӣ, 24% ширкатҳое ки дар Тоҷикистон амал мекунанд, бар асари ҷанги Русия дар Украина осеб дидаанд. Дар хулосаи ин ниҳоди байналмилалии молӣ, ки 3 моҳи пеш нашр шудааст, гуфта мешавад, ширкатҳо ба мушкилоти афзояндаи молӣ рӯбарӯ шудаанд. Алишер Зарифӣ гузориш дорад. Шаҳриёр 2000 аз зумраи ширкатҳоест, ки дар Тоҷикистон ба тиҷорати маводи доруворӣ машғул аст. Ҷанги Русия дар Украина ба кору даромади ин ширкат низ бетаъсир набудааст. Аз сабаби ҷанг будан дар Украина воридоти доруворӣ нисбат ба солҳои гузашта хеле камтар асту не ки омада истодааст. Ба нархгузорӣ ва чӣ мувофиқи чиш роҳкиро камтар нархаш қимат мешавад. Дар ин ширкат дақиқан зиёни бардоштаашон аз паёмадҳои ҷанги Русия дар Украинаро нагуфтанд, вале тасдиқ намуданд, ки мисли 8-9 моҳи пеш на ҳама доруҳои фармоишдодаашонро метавонанд дастрас кунанд. Хай, бо ягон фикри дигар номгӯҳо бо дар дигар республикаҳо мебароянд, мумкин аст, ки аз дигар ҷо гирем. Ба монанди Шаҳриёр 2000 дар чанде аз ширкатҳои дигарам гуфтанд, ҷанг дар Украина ба кору даромадашон таъсир гузоштааст ва дар сурати идома ёфтани чунин вазъ онҳо бештар зарар хоҳанд дид. Иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев арзёбиҳои Бонки Ҷаҳониро дар мавриди таъсири ҷанги Русия дар Украина ба кори ширкатҳои Тоҷикистон воқеӣ меҳисобад. Нооромиҳо ба он таъсир расонад, ки алалхусус дар хоҷагиҳои деҳқонӣ баъзе аз хоҷагиҳо, баъзе аз ширкатҳое буданд, ки аз Аврупову аз Украина ба тариқи транзити Украина чиз, маҳсулотҳои мебел, фарз кардем, аз Тоҷикистон ба он ҷо ирсол мешуд, маҳсулотҳои хӯрокворӣ, яъне себ, ангур ва ғайру маҳсулотҳои мевагӣ ирсол карда мешуд. Дақиқан 9 моҳ пеш Русия дар хоки Украина ҷангро шурӯъ намуд, ки чунин амал ба бисёре аз бахшҳои иқтисоди Тоҷикистон ҳам осеб расонд. Коҳиши интиқоли пули муҳоҷирон, афзоиши назарраси нархи молу маҳсулот ва тағйиротҳо дар бозори асъор аз масъалаҳоест, ки бештар боиси нигарониҳо шудааст. Дар ин муддат мақомоти Тоҷикистон ҳам борҳо дар бораи паёмадҳои ҷанг дар Украина ба бахшҳои гуногуни иқтисоди кишвар гуфтанд, ҳарчанд омори дақиқе пешниҳод накардаанд. Ва як хабар: Эрон дастаи Уэлсро шикаст дод. Рӯзи шашуми Ҷоми ҷаҳонии футбол дар Қатар имрӯз бо бозии дастаҳои мунтахаби миллии Уэлс ва Эрон оғоз ёфт. Бозӣ, ки дар варзишгоҳи шаҳри Аррайон доир гардид, бо ҳисоби 2-0 ба нафъи тими намояндаи қораи Осиё анҷом ёфт. Ҳар ду гол дар охири бозӣ дар 9 дақиқаи изофӣ зада шуд. Ташаккур барои ҳамроҳӣ, бинандаи азиз. Хабарҳои бештар бо аксу видеоро дар сомонаи мо ва дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Телеграм пайдо кунед. Худо нигаҳдор.